салом алайкум дӯстон, салом алайкум бародарон, салом алайкум ба кулли мардуми ғариб. айни ҳол хидмам дар ғарибум. ба ҳаматон дуою салом мерасонем. ҳози сафар Питер дорем. бародарое ки дар Питер чӣ мушкилие дорен, ба тариқи видео ҳатман видео кунен, мо дар партоен. ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунем бародарҷоно, кадоме чӣ мушкилие дорен, видео кунен, мо да видеотонро партоен, мо мебинем, баъд худмон алоқатон мебурем. занг задан бефоида, хафа нашавен. ана номерои ватсапмона мегем тона дар ҳамин описани мемонем, номерои ватсапа дар рӯи экран мемонем. ҳатман видеотонро рӯй кунен, мо баъд алоқада худмон мебурем. занг заден заблокир мекунем, бехафагӣ. боқи сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат. бародаро пешакӣ мегӯм ки ай дастмон омадагӣ кора ба розигии Аллоҳ мо буд мекунем иншааллоҳ. аввалаш худованд. зинда бошед. поделиться, комментарияи хуб, лайк, подписаться фаромӯш накунед. салом алайкум бародарҷоно, айни ҳол ҳузур дорем дар Садовод 12-ум линия 123-ум контейнер. я бародара чиста ранги кӯля таҷик меояд. ина бародар шерои на ба хотири ман ҳамин акамара ай Тоҷикистон фарёд кард ки хе биё скидкаҳои бениҳоят хуб мекунем. марҳамат биёин, ҳатман ҳамин точка хати яка зиёрат зинда бошед.